ҷавонписаре ки духтарони мактабхонро дар маркази шаҳри Душанбе мавриди латукӯб ва дашном қарор дода буданд, аз ҷониби мақомоти милитсияи шаҳри Душанбе боздошт шуданд. баҳри муайяну дастгир ва ба таври объективона мавриди санҷиш қарор додани қазияи мазкур кормандони бо таҷрибаи самтҳои оперативию тафтишотии милитсияи пойтахт сафарбар карда шуда, зимни баргузории чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ субҳи санаи 20 декабр ҷавонони авбошт дар манзилҳои истиқоматиашон боздошт ва дастгир карда шуда ба мақомоти милитсияи пойтахт дастрас карда шуданд. иттилоъ медиҳад маркази матбуотии раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе. инҳо Қурбонов Кароматулло Файзалиевич ба тахаллуси Каром санаи таваллудаш 9 сентябри соли 2001 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Аҳмади Дониш, гузаргоҳи 2 ва Носиров Маъруф Муродалиевич санаи таваллудаш 6 сентябри соли 1994 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, кӯчаи Теппаҳои Шарқӣ мебошанд. зимни санҷиш муайян карда шудааст ки тахминан соатҳои 3:40 дақиқаи 19 декабр дар кӯчаи Мирзо Турсунзода рӯбарӯи меҳмонхонаи Гранд Отел қарор доштани 2 нафар ноболиғ духтар ҷавонписарони дастгир шуда нахуст духтаронро бо сабаби ранг кардани мӯи сар ва надоштани сатру рӯймол мавриди дашном қарор доданд. сипас баъди он ки духтарон бо телефон кирдорҳои зидди ҳуқуқии ҷавонписаронро сабт карданӣ мешаванд, боздоштшудаҳо телефонҳоро шикаста бо мақсади авбошӣ, яъне дағалона вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ ки дар он беэҳтиромӣ нисбат ба ҷамъият зоҳир мегардад ва бо истифодаи зӯроварии ноболиғ духтарон мавриди латукӯб ва озори ҷисмонӣ қарор доданд. ҳоло нисбат ба Қурбонов Кароматулло ва Носиров Маъруф парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, ҳарду дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. маркази матбуотии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе иттилоъ медиҳад ки инчунин чорабиниҳои тафтишотӣ ҷиҳати муайян кардани алоқаи дастгиршудагон ва даст доштани онҳо ба дигар ҷиноятҳо идома дорад. ёдрас мешавем ки 19 декабр дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабаре паҳн гардида ва гуфта мешуд ки дар кӯчаи Мирзо Турсунзодаи пойтахт 2 нафар духтарони ноболиғи 15-16 сола аз ҷониби ҷавонписарони ношинос бо баҳонаи надоштани сатру рӯймол ва ранг кардани мӯи сар мавриди дашному ҳақорат ва латукӯб қарор гирифтанд. нашри хабари мазкур мавриди вокуниши шадиди корбарони истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ қарор гирифт. аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дархост намуданд ки нисбати кирдорҳои бадҷомеа хавфноки ҷавонон чораҳои қатъии қонунӣ андешида шаванд.